имрӯз 24 ноябр дар маркази маъмурии вилояти Хатнон шаҳри Бохтар чорабинӣ бо шукӯҳи идона бахшида ба рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. ҳамоиши раиси вилояти Хатнон Давлаталӣ Саид, муовини раиси вилоят, раиси шаҳри Бохтар, роҳбарони ташкилоту идораҳои давлатӣ, кормандони касбу кори гуногун, омӯзгорон, донишҷӯён ва дигарон иштирок намуданд. бояд гуфт ки парчами давлатӣ ҳамчун рамзи давлатӣ барои ҳар як соҳиб ватан бисёр ҳам азиз ва бисёр ҳам муҳим аст. имрӯз бо парчами давлатӣ мо ифтихорманд аз он ҳастем ки дар тамоми гӯшаву канорҳои дунёи имрӯзаи мо имрӯз партафшон мебошад ва тоҷикистони азизро ҳама вақт дар ин ҷода тоҷикистони азизи моро нишонаи асосиямон аз ҷумла парчами давлатӣ дар байни дигар давлатҳо худро муаррифӣ карда метавонад. барои ҳар як соҳиби ватан, барои ҳар як шаҳрванди кишвари азизамон бо парчами давлатӣ бояд ифтихор кунем, онро эҳтиром кунем ва зери ливои он доимо бояд партафшон бошем ва ба қуллаҳои баланд бояд бирасем. қисмати аввали чорабинӣ бо роҳпаймоии иштирокчиён сурат гирифт. ҳозирин аз терминали мусофиркашонии шаҳри Бохтар то майдони Исмоили Сомонӣ бо шиёру овезаҳо бо рӯҳияи худогоҳиву хештаншиносӣ ва ифтихори ватандорӣ роҳпаймоӣ намуданд. қисмати дигари чорабинӣ дар майдони Исмоили Сомонӣ оғоз гардид. нахуст раиси вилоят Давлаталӣ Саид баромад намуда ҳозиринро ба ин санаи таърихӣ шодбош намуд. раиси вилоят изҳор дошт ки имрӯз кулли сокинони шарафманди Тоҷикистони бииштосо бо ифтихору шукргузорӣ аз давлату давлатдории миллӣ ва дигар фазои орому осудаи кишвар як санаи муҳими таърихӣ 31-умин солгарди қабули парчами давлатиро таҷлил менамоянд. парчам дар ҳама давру замон рамзи давлати миллӣ дониста шудааст, чунки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гуфтанд, парчами миллӣ яке аз рамзҳои муҳими истиқлоли миллӣ ва давлатдории муосири мо, таҷассумгари асосҳои таърихӣ ва рамзҳои давлатдории гузаштаи тоҷикон, инчунин ифодакунандаи мақсаду маром ва орзуву омонҳои тамоми мардуми Тоҷикистон мебошад. охирун бо дар чемпионати ҷаҳон 2023 парчами ҷумҳурии Тоҷикистон дар байни 68 давлати дунё ман баланд бардоштам. бовар мекунам ки ашки шодӣ рехт ки дар шиқqa давлатҳои дунё парчами мо дар ҷои аввал ва суруди миллии мо садо дод. барои ман албатта хела боиси ифтихор аст. дар иҷлосияи сарнавиштсози 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон лаҳзаҳои аршгузории парчами миллӣ бо як эҳсоси фарогир сурат гирифт. сарвари ҷавони кишвар рӯ ба озодиву осоиштагӣ оварда ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун давомдиҳандаи мероси ҳазорсолаҳои тоҷикон дар назди умма ба рағми садоқату вафодорӣ парчами ба тозагӣ офаридаи давлати навини тоҷиконро бусида буд. таърихи парчамдорӣ бунёдгари он аст ки ниёгони сарбаланди мо шаъну шарафи дирафши коваёнро чӣ дар дохили кишвар, чӣ дар набардҳои сарнавиштсоз нигаҳбонӣ кардаанд, илова намуд Давлаталӣ Саид зимни баромади худ. маврид ба ёдоварист ки парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 24 ноябри соли 1992 қабул шуд. он аз се ранг сурх, сафед ва сабз иборат буда ҳар кадом ифодакунандаи мафҳумҳои хоси худ мебошанд. дар охири ҳамоии чорабинии фарҳангӣ манзури ҳозирин гардонида шуд.